субҳи имрӯз санаи 12 май дар толори коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд ба номи Юсуф Беширхонович Исҳоқӣ чорабинӣ баргузор гардид, ки он ба Рӯзи байналмиллалии Ҳамшираи Тиб бахшида шуд. ҳадаф аз ташкили мусобиқа ин баландбардоштани дониши тиббии донишҷӯёни ин муассиса буда, баробари он таҷлили бошукӯҳи иди касбӣ ба ҳисоб меравад, зеро санаи 12 май Рӯзи Ҳамшираи Тиб аст ва онро Форест Нейтингел асос гузоштааст. донишҷӯёни мо ҳамасола барои сатҳи дониши худро мустаҳкам кардану пурзӯр кардан ба таҷрибаомӯзии таълимии истеҳсолӣ ба ҳамаи беморхонаҳою марказҳои саломатӣ равона карда шуда, онҳо дар рафти таҷрибаомӯзии истеҳсолӣ ҳамаи корҳои малакаҳои амалиро аз худ карда истода дар оянда барои ватани худ хизмати худро ато менамоянд. ташкили мусобиқаро кафедраи кори ҳамширагӣ ба ӯҳда гирифтанд, ки дар он донишҷӯёни курсҳои якум ва дуюм фаъолона иштирок намуданд. онҳо ба ду гурӯҳ шифокор ва фариштаҳои мададгор тақсим шуда аз рӯи 6 шарт байни ҳам қувва озмоӣ намуданд. ҳадаф арҷгузорӣ ба меҳнату заҳмати ҳамшираҳои тиб ба ҳисоб меравад. барои ҷони мардумро аз ин вабои аср халос намудан кормандони соҳаи тиб ҷонбозиҳо карданд. хусусан ҳамширагони шафқат, ки ёрдами сари вақтӣ мерасониданд, саҳми назарраси хешро гузоштанд. аз ин вабои аср ҳазорон табибон, омӯзгорон, шахсони барӯманд ҷон бохтанд, ки хотири неки онҳо дар дилу дидаҳост. аз ин хотир вазорати тандурустии умумии ҷаҳонӣ ҷонбозиҳои ҳамширагони шафқатро ба назар гирифта ба Созмони Милали Муттаҳид пешниҳод дода буд, ки соли 2020 ҳамчун соли ҳамширагони шафқат ба назар гирифта шавад. аз ин лиҳоз иҷозат бифармоед ҳамаи шумоёнро, инчунин кафедраи кори ҳамширагиро, ки имрӯз ид дорад, иди ҳамширагони шафқат, шумоён азизи дилу дидаро аз самими дил табрик муборакбод намуда, аввало сиҳативу хонаободӣ, умри дароз, сарбаландӣ, осмони софро таманно дорем. мусобиқаи мазкур байни донишҷӯён аз рӯи 6 шарт гузаронида шуд. шарти аввал саломнома буд, сипас қироати шеър, саволу ҷавоб, гузарондани амалиётҳои тиббӣ, намоиш додани саҳначаҳои тарбиявӣ вобаста ба ихтисос ва омода намудани хӯриш, ки барои ҳаёти солим нигаронда шудааст, аз ҷониби донишҷӯён пешниҳод карда шуд. ҳакамон барои ҳар як баромад ва маҳорати донишҷӯён баҳои арзандаи худро пешниҳод карданд. дар рушди кори ҳамширагӣ дар Аврупо дар асри 19 нақши калонро фаъолияти шахсияти бузурги англис Флоренс Найтингел бозидааст. ба туфайли истодагарӣ ва исрофи ӯ соли 1851 ба ҷамоати ҳамшираҳо сардори рӯҳониён дар Олмон дохил шуда дар он маълумоти ҳамширагиро мегирад. дар вақтҳои ҷанги Қирим ӯ ҳамчун сарвари 38 ҳамшираҳои шавқати оянда ба госпитали Англия равон мешавад. соли 1860 бо ташаббуси Флоренс Найтингел дар Лондон дар назди беморхонаи Фомиси Муқаддас мактаби таҷрибавӣ барои ҳамшираҳои шавқат кушода шуд. гузаронидаи мусобиқа, чорабиниҳои илмиву амалӣ ва конферансҳои милливу байналмиллалӣ дар Рӯзи байналмиллалии Ҳамшираи Тиб, ки ҳамасала санаи 12 май баргузор мегардад, ба ҳукми анъана ворид шудааст. ин кор ба хотири арҷ гузоштани меҳнату заҳмати ҳамшираҳои тиб роҳандозӣ мегардад. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.